ассалому алейкум подписчикои канали мо меҳмонон. ҳозир мо дар як баъди он дар боғ қарор дорем, яъне баъди он ҳолате ки мана баъди гул кардани дарахтҳо барф зад, яъне барфи сахт борид. баъд ҳозир мо чӣ кор карданмон дар кор? ҳозир мо барои муайян кардани он ки яъне ҳамин пешакӣ ҳозир муайян кардане ки ҳамун ҳолате ки яъне чӣ қадар ҳамин барф яъне хунукӣ ҳамин дарахтои мо да таъсир кардагиай, мо як таҷрибаи худмона мегзаронем. ҳамин таҷрибаро метавонед шумоам такрор кунед. дар асоси ҳамин таҷриба муайян кардан мумкине ки ҳамин фарз кардем чӣ қадар ҳамин дарахтода зарар расонагиай. мана ҳозир мана наздик дарахти гелоса мо қарор дорем. мана ҳамин гул дар ду ҳолат аст. мана гулое ҳаст ки мана ба ин шакл мана пурра шикуфтагиай. баъд гулое ҳаст ки мана қабати ҳамида ҳозир шикуфтагӣ нест, гарчанде гул кушода шудагия шикуфтагӣ нест. баъд ани хел мохчое ҳаст ки тамоман кушодагӣ нест. мо чӣ кор мекунем? ҳозир анами гулое ки пурра шикуфтагиай, анами гулое пурра шикуфтагиро мо як се чортагӣ ё зиёдтарам боша ай ҳамин мегирем, анами хел ҷудо мекунем. баъд ина алоҳида мегирем. анами таҷрибаро мегзарем ки кани чӣ қадар ҳамин хунукӣ ҳамин боғда таъсир расон. мо чӣ кор кардем? ман ҳамин ҳозир мана ду тарафда ин тараф ҳамин гулое ки ба пуррагӣ кушода шудагиай, ина гулое ки ҳозир яъне камтар мана нав ҳозир дар ҳолати кушодашавия, баъд мохчое ки ҳоли тамоман кушода шудагӣ нестанд, ҳамира мо чӣ кор мекунем? ҳозир ҳамин болои ҳамира ядрои ҳамина ядроша мана мебинем. мана ҳамин ҳозир яъне ҷудо мекунем ба пуррагӣ, мебинем дар чӣ ҳолат қарор дорам. мана ҳозир мо ҳамин гулбаргҳои ҳамин гула ҷудо кардем, ядрои она. ана ки аз тарафи чап ҳозир анами ҳозир ки мо дидестем, анами ҳамон гулхонаое ки ҳозир кушода шудагӣ нест, мохча гул кушодагӣ яъне бар кардагӣ нест. анакун ҳозир мебинем он гулхонаое ки бар кардагианд дар чӣ ҳолатай. мана аз ин мо чунин хулоса мебаронем ки ҳамин гулҳое ки айни замон ба пуррагӣ кушода шудагианд, ҳамон намуди дарахту мевора яъне хунук задагиай. ана он мохчое ки айни ҳол кушода шудагӣ нестанд, он мохчаҳо манам чӣ хеле ки аз тарафи чап мо дидем, ҳозир яъне имкони яъне мева гирифтан ҳаст. дар амони худованд бошед.